ба гуфтаи устои таълимии сесолии литсеи касбии техникӣ Сабзалӣ Азимов, солҳои охир корфармоён аз моҷирони меҳнатие ки дар сохтмонҳо кор мекунанд шаҳодатномаи хатми муассисаи касбии техникӣ талаб карда истоданд. Ин аст ки майли ҷавонон ба касбомӯзӣ зиёд шуда теъдоди давталабон афзуда истодааст. донишҷӯёне ки мана шумо дида истодаед, инҳо беҳад завқ ба ин касб доранд ки мин баъди хатми мана ҳамин омӯзишгоҳи муассисаи мо рафта мисол дар Федератсияи Русия ба ғайр аз инҳо баъди дарс аз одамоне ҳастанд ки омада ба ман муроҷиат мекунанд ки ҳамин касабаро ба ман омӯзон. мана сафар ба Федератсияи Русия дорам ё ба Аврупо дорам. мана якчанд шогирди ман дорам, онҳоро ман нишон додам. мана аксарияташ ба Турсия рафтанд, як ду се та дигаш ба Кореяи ҷанубӣ рафтанд. дар он ҷо фаъолият кор карда истодаанд. ман ба онҳо мисол ба телефонӣ гоҳ-гоҳ ба онҳо гап мезанам. мисол талаботи нағз дорад дар он мамлакатҳо. ҳам музди маошашон нағз, даромадашон нағз, зиндагиашон аз ҳисоби ҳамин рафта истодааст. бисёраш маълумоти олӣ доранд, педагогӣ доранд.